имкониятҳои калидии ноилшавӣ ба дуюм ҳадафи стратегӣ ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон. раванди бо суръати татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ дар самти сохтмон ва бунёди шоҳроҳу нақбҳо. ташаккулдиҳии инфрасохтори муосири байналмилалии транзитӣ. дар ояндаи наздик роҳҳои Тоҷикистон ба сифати долони транзитӣ ва иқтисодӣ Чин, Тоҷикистон, Афғонистон ва Чин, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Эрон, Туркия, Аврупо, инчунин Тоҷикистон, Чин, Покистон истифода хоҳанд шуд.